дар назди кохи фарҳанги шаҳри ҳисор дар асоси амалӣ намудани дастуру супоришҳои сарвари давлат ярмаркаи фурӯши китоб таҳти унвони «Китоб бояд хон» доир гардид. ин иқдом ба хотири бештар намудани таваҷҷӯҳи хонандагон ба китоб ва ҷалби онҳо ба ашъори пурғановати шоирони классик ва муосири форси тоҷик равона гардидааст. муассисаи давлатии нашриёти адиб ба хотири ҷалби хонандагон ба китобу китобхонӣ дар ин намоиш беш аз 300 номгӯи китобҳоро бо нархи дастрас пешкаши сокинони ин гӯшаи кишвар намуд. дар ин намоиш кормандон ва масъулини ташкилоту идораҳои минтақаи ҳисор иштирок намуда аз ташкил кардани чунин иқдом сарфароз буданд. албатта мақсад аз харидорӣ намудани чунин намоишҳои китобӣ бой гардондани маҳзани китобӣ мебошад ва имсол мо хурсанд ҳастем ки бо иқдоми неки ҷаноби олии муҳтарам пешвои муаззами миллат эмомалӣ раҳмон имсол дар ҷумҳурӣ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ доир гарда истодааст ва албатта инам бошад бо мақсади ҷалб намудани хонандагон ба китобу китобхона мебошад. албатта мақсади асосии ин бой гардондани китобхонаҳо бо китобҳои тозанашр аст. бояд ки халқи мо аз аввал ки мисол бо китоб омаданду муаррифгари миллату тамаддуни мо китоб аст ва бояд мо ҳамеша дар вақтҳои холигии худ бо китоб сарукор намоем, бештар китоб мутолиа намоем ва дар байни аҳолӣ корҳои тарғиботӣ ташвиқотиро ба роҳ монем ки то ки наврасону ҷавонони мо ба китобу китобхона бештар ҷалб гарданд. сокинони минтақаи ҳисор ин иқдомро хушпазироӣ намуда ҳар кадоми адабиёти ба худ писандро харидорӣ мекарданд. тавре мушоҳида гардид ки аксари сокиноне ки дар ин намоиш иштирок доштанд бештар китобҳои шоирони классикро харидорӣ менамуданд. таваҷҷӯҳи онҳо ба ашъори шоирони муосир низ зиёд буд. мардум хеле таваҷҷӯҳ доранд басо хушоянду гуворост ки имрӯз ҷавонон ба китобу китобхонӣ рӯ оварданд. албатта китоб дар ҳаёти инсон аҳамияти хеле бузург дорад. китоб раҳнамои мо аст. бе китоб мо наметавонем роҳи худро дарёбем. китоб машъали зиндагист ва мо насли ҷавонон наврасонро бояд дар ана ҳамин рӯҳия дар рӯҳияи китобхонӣ китобдӯстӣ тарбият намоем. дар ин намоиш шоирону нависандагон ва адибон низ иштирок намуда ба чанде сокинон ки китоб харидорӣ карданд соядаст гузоштанд. ин гуна намоишҳо минбаъд дар дигар манотиқи кишвар то ҷашни истиқлолияти давлатӣ идома меёбад. тавре гуфта мешавад ки нафароне ки бештар китоб харидорӣ мекунанд аз ҷониби масъулини муассисаи давлатии нашриёти адиб бо мукофотҳои молӣ қадрдонӣ карда мешаванд. бародарои азиз, фарзандонро гирифта ба ҳамин гуна ҷашнҳо овардан дар кор аст. аз дасти набирагон гирифта ҳатман ба ин гуна маъракаҳо овардан дар кор аст то фарзандони мо китобдӯст бошанд.